Ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар назди поликлиникаи 14 қарор дорем. Дар инҷо худи поликлиникаи 14, дар он ҷо лакаи бозорчаи Зарафшон ва роҳ ба сӯи Спечак мешавад. Ва аз ин тараф сафоратхонаи Амрико дӯстони азиз, дар он ҷо Зарнисо. Хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар 5-ум ошунаи мана ҳамин бинои 5 ошунага ҷойгир аст. Бисёр бад гап мезанем. Рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ 5 хонага бо масоҳати қариб 100 метри квадратӣ бо ҳисоби балкон дар 5-ум ошунаи бинои советӣ. худи бино аз 5 ошуна иборат мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо чӣ хеле мебинед коридор аст. якум дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум ва панҷум ҳуҷра дӯстони азиз. дар он ҷо аллакай ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва балкон аст дӯстони азиз. балконаш калон мебошад. шурӯъ мекунем аз якум дуюм ҳуҷра. дӯстони азиз, ин панҷхонагаи панелни мебошад. яъне агар нақшаи панҷхонагаи панелни надонем, ман ҳамин ҳуҷра як меҳмонхонаи калон асту аз мобайн ду тақсим мешавад. лекин ин хона аз мобайн ҳамон перегородкаша девораша гирифтагияну як ҳуҷраи калон кардагиян. лекин аз рӯи нақша 5 хонага аст дӯстони азиз. дар ҳуҷратҳоям 5 хонага навистагӣ, чунки 5 хонагаи доми панелни мебошад. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. яъне чизеро ки дар хона мебинед, дар набор мебинед, ҳамаашон меистанд дӯстони азиз. инҷо дуюм ҳуҷра кондитсионер ҳаст, таъмир ҳаст ва ҳама трезори шодказадагӣ дӯстони азиз. чорум ҳуҷраи истихоматӣ, ва инҷо панҷум ҳуҷра. албатта ки батарея часпондагӣ, отопление гузарондагӣ. марҳамат. бино дар бари поликлиникаи 14 ҷойгир аст. дар ман ҳамин тараф поликлиникаи 14. дар инҷо шкаф, дар инҷо ҳаммом ва ҳоҷатхона термикс ҳаст. дар инҷо кухни гарнитур, мошина инҷо машӯӣ, яхдон инҷо бошад, балкони инҷо ошхона дӯстони азиз. бо барқ ва об албатта ки хона таъмин аст. ва марҳамат, раҳи калон. минтақа бениҳоят хуб мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҳастанд. аз ҷумла мактаб, масҷид, садик, бозорча, супермаркетҳо. бо транспортам умуман мушкил нест. нархи хона бошад $65,000 бо чизучораш. бе чизучораш боз нархи хона каме арзонтар ҳам мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор монба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 1455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунем. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.